Ассалому алайкум ба касоне, ки ҳамин видео тамошо кардастиянд. Мақсад ана ҳамин то университет имрӯз политсияҳоя муқобилаш ба ҷанг карда истода, танки политсияҳоя дуздиданаш дар кор. Ҳамин сабаб ман ҳозир дар инҷа ҷанга сар кунондам, оғоз кардам ҷанг кардан ба воситаи политсия ва чӣ хел карда танкия гирифтан дар кор. Ҳамаша ҳозир фаҳмонда мебарам. Действительно, ман ҳаминҷа магазин бронежилета мехарем ва мо ва чӣ хел оружияҳо дар кор, оружияҳои дар корҳоя гирифта истода. Мана ҳаминҷа якта дарча медароем дарунба ва ба муқобили политсия ҳуҷум карда, занзана кардан мегирем. Инҷа даромадана сабабаш ҳамин меборад, ки чор тарафаш инҷа забор маҳкам мебошад ва политсия биёяд, фақат ба воситаи ана ҳамин дар ҳуҷум карданаш мумкин. Чӣ хел ки мебинам, айни замон ҳозир чорта звёздочка уже дар гирифтагӣ, занзанак давом досоз ва хунсор шуд ҳама ҷоҳо. Сабабаш томи бераҳмона политсиячиҳоя кушта, хуноша ҳама ҷо резонсоз. Дӯстон, чӣ хел ки мебинем, ҳозир вазъият ганда ганда, страшно ҳолат ба гузаштсоз. Короче, ҳуҷум даҳшат соз дар инҷа. Оҳ, мошини политсия омада, то университета зад, то университета ҳаракат карда, ҷош ба мегирезад ва ҳуҷум кардан мегирад. Давомаша ҷармӣ боз зинда дида мебарем. Танкия дуздидан асосӣ мақсад, политсия кати ҷанг карда истода, танкия дастгир бирда гараж ба партохтан мебошад. Панҷта звёзд дар гирифт. Инҷа 5% дополнительный саломатимон. Барои саломатия баланд кардан, баланд ба бардоштан, магазин ба рафтан дар кор. Ва чӣ хел ки мебинем, дар магазина дар милиса будааст, андохтан прям ҷигараш ба. Ва дар инҷа бронежилета 200 доллар ба харидем ва боз бошад, ба ҳамин ҷо гашта омадем. Пока, оҳ, уже 75% дополнительный саломатимон. Сабабаш ин ки ҳозир ана ҳамин мошина, чӣ хел ки мебинедтон, ҳозир ман кафонсиям. Ин мошина ҳозир дар гирифтагӣ, мана ҳозир мекафад. Ин мошина спецназо, опа, спецназоя мошинаш кафед, спецназоя мошинаш кафед. Афсӯс, ки инҷанда ФСБҳо расида омад. ФСБҳои аз дасташ чӣ хел ка набошад, гирехтам қафова ва ба муқобили ФСБ уже занзанака сар мекунем. Гирехтан дар кор, бронежилета мехарем. Давай, давай, магазин, бронежилет 200 доллар ба харидем, тамом. Ана акнун давдавака омада. Короче, ох, ФСБ, ФСБ, давай, ФСБ, ФСБ, гирез, томи версияти гирез, тамом. Инҷа расида истода, андохтан дар кор. О, на, мошина ФСБ будааст, ҳава мошини ФСБ. Чӣ хел ки мебинем, мошини ФСБ уже дар гирифта, кафед университета, молодец. О, инҷанда уже дитта, чорта, шашта звёздочка уже дар гирифтааст. Чо танка наомадсоз? Танка омаданаш дар кор ё уже раҳанда омадсода шояд. Короче, танка, танка бедарак, ФСБҳо, спецназо ҳамаш, политсияҳо ҳамаш ҳаят, абеғарз танка. Основной бронежилета харида мегирем ва ба кӯчаи калон мерем, самый главный дорога рем. Чӣ инҷанда се гапу се кор инҷанда. О, чӣ хел ки мебинем, танкаҳо омадсоз, омадсоз. Ана ҳамин танкаи ҳозир мегирем. Ин танкангӯи солдато ганда меандозад. Основной ана ҳамин танкава савор шуда град шид. Томи версияти уже танкава савор шуд. Ин гуфтаи гап, уже мо мақсадамо расидем. Сабабаш ин ки уже танка уже ҳеҷ ягонта тир намекафонад, ҳазорта андозадам, ҳеҷ намекафонад. Чӣ хел ки мебинем, мошинаҳои военный кӯчанда ҳамаш пеш ба кӯча мондагӣ, ҳамаш томи версетия меқабдагӣ, тайёр шуда шиштааст. Афсӯс ки, афсӯс ки, афсӯс ки томи версети акнун вайҳо дастгир карда наметавонанд. Сабабаш ин ки уже томи версети танкава савор шуд, танка намекафад, ҳечи намешавад. Ба воситаи вертолёт омада, ҳазорта вертолёт ки биёдам, танкия кафонда наметавонад. Хайр, дӯстони азиз, ба ҳамин видео имрӯза ба охир расид.